از 17 تا 20 январ дар ноҳияҳои Тобе ва гирдо атрофи Душанбе барфу борон пешгӯ шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки тибқи маълумоти пешакӣ аз 17 та 20 январ дар ноҳияҳои Доманакӯҳ, кӯҳистони Тобеи ҷумҳурӣ ва гирдо атрофи шаҳри Душанбе боридани барфу борон пешгӯӣ шудааст. гуфта мешавад, ки аксар ноҳияҳои кӯҳии Тобеи ҷумҳурӣ боришоти шадид, паст шудани ҳарорати ҳаво ва фаромадани туман дар назар аст. дар шоҳраҳои Душанбе Чаноқ, Душанбе Рашт, Лахш, Нуробод, Сангвор, Душанбе Хорух хатари фаромадани тарма, яхбандӣ ва рехтани санг боқӣ мемонад. дар робита ба ин кумита аз шаҳрвандони кишвар хоҳиш кардааст, ки ҳангоми истифода аз гармкунакҳои барқӣ қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхторро қатъиян риоя намуда, аз гармкунакҳои барқии худсохт истифода набаранд. ҳамзамон дархост шудааст, ки шаҳрвандон ҳангоми истифода бурдани оташдонҳо эҳтиёт бошанд ва кӯдаконро танҳо нагузоранд. кумита инчунин бо мақсади пешгирии садамаҳои нақлиётӣ аз аҳолӣ хоҳиш кардааст, ки ҳангоми истифодаи роҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд, воситаҳои нақлиёти худро ба сафар омода созанд ва ё агар имкон бошад аз рафтан ба минтақаҳои хатарнок худдорӣ намоянд.